Portreduay 2000 Moshinkashon evakuator 92 774 66 78 120,000 сомон. Намачиша кор мекунад қоидави эвакуатор 120,000 сомон бо истифода мешавад. як сола ҳуҷҷат дорад. тағон либой мошина мегирадми? То спринтери мегирад. То спринтера? Спринтердан бор када кишонда мешавад. Мешавад, а? Салом алейкум. Ино прибори ҳамаш кор мекунад, 100% қоидави. Ино ба кор бисёр шаҳранда. این من این چیزاش اگه من